Салому алейкум. Сумкаҳои галагол. Барои Мал насиб. Майли. Тамошобинон, хулоса, соат 2:30 шавай, где-то я 40 минут шид. Апай Гулрура ждать дорем, ҳозиам набуромадай. Ҳамихе парковка иҷа безибай, мошин мадая байни раҳ мондагӣ. Мебурбурам, хабарш бигирам. Бовар кунед, ҳози хобмон мебара, хобмон мебара. Апай Гулру нест.